ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 11 октябр якчанд хонаҳои фурӯшӣ беҳтарина пешниҳоди шумо мекунем ки ба шумо ҳатман маъқул мешавад. ҳай ҳаматон хоҳиш мекунем меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, одна лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ки дилхоҳ хоната ҳатман дар комментария бинавис. дар навори ёда пешниҳоди шумо мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. хуб дӯстон, аз навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хонаи аввалии мо ду комната 4 сотиқ замин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нақшаи 180,000 сомон мега. марҳамат норӯи биштарои крансе. дар ҷо соҳиби хона қайкадаи хона фурӯшӣ дар назди бозори хайр. хона кухни ҳамон туалет об свет фаромон ҳамаш 100%. срочно сум дар кора барои фурӯхтаниаш марҳамат кадоми хонахари конкретно мега зангзани бо қачи савдо мекунем. дӯстони азизаматон хоҳиш мекунем ки наворро то охириш тамошо кунед. яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ка. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбатии мо ду комната 2 сотиқ қарор дорад дар ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе тарафҳои сентрда. нархи 230,000 сомон мега ки хонаи замине бо арзон мешава мега. хонаи фурӯшӣ аз роҳи калон 1 километр болотар мега. об свет ҳамаш пастянка. хона мега ягон чиз проблема нест мега. мега хонахари конкрет набошад занг бизанед бо конкретно савдо мешава. марҳамат кадоми хонахари конкретно занг бизанед. номери соҳиби хона дар рӯи экран ҳастад. дӯстони азиз, ҳаматон хоҳиш мекунем меҳнатҳои моро камтара қадрдонӣ кунед. як бор стоп кунед, одна лайка бизанед. лайки бепул чиай? кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ка. дилхоҳ хоната ҳатман дар комментария бинавис. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. хонаи навбатии мо замине ки тоқа бетонаш рехтаги тамом 3 дар хона 3 комната 3 сотиқ замина қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақшаи 120,000 сомон аст. дар соҳиби хона қай карда ки об свет ҳамаш ҳастай. хона кухни туалет ҳамаш ҷудо кардагия падвалан кардагия мега. марҳамат кадоми хонахари конкрет мега занг бизанед бо қачи савдо мекунем. марҳамат кадоми хонахари конкрет наи номери соҳиби хона дар рӯи экран аст. занг бизанед бо қачи савдо мекунем. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. ҳаматон хоҳиш мекунем як бор стоп кунед, лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ка. хонаи навбатии мо 6 сотиқ замин 3 комната хона қарор дорад дар истиқлол шаҳри ваҳдат. нақшаи 180,000 сомон мега. марҳамат номери соҳиби биштар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қай карда хона хай шароиташ мегамаш 100%. хона ремонт кардагӣ тайёрай. срочно мега фурӯхта мешавад. марҳамат кадоми хонахари конкретно занг бизанед ба қачи бо савдо мекунед. об свет ҳамаш пастянка воқеан дора мега хадесен бохша. марҳамат кадоми харидори конкретно занг бизанед қачи бо савдо мекунед. номери соҳиби хона дар рӯи экран аст. 3701 6446 номери соҳиби хона. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. дар ҳаматон хоҳиш мекунем наворро тамошо кунед то охир. одна лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия кун. меҳнатҳои моро қадрдонӣ кун. як лайки бепула бизан. хонаи навбатии мо 3 комната 3 сотиқ замин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 395,000 сомон аст. марҳамат номери соҳиби дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қай карда ки хона срочно фурӯхта шавад. хона дар пеши ҳазрати мавлоно 3 дар хона. як хона ремонт кардагӣ тайёр, дигаре беремонт. кухни дурнуш ба берунам ҳамон дорад. ҳоҷатхона дарун ва берундай. ҳавлии ошхона дорад. хишти пухтагӣ сохта шудааст. дар пеши роҳи калон наздик мебошад. марҳамат кадоми хонахари конкретно занг бизан бо дигар маълумоти пурраша ихтиёри соҳиби хона бигӣ. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. охирин хонае ки аз шумо хоҳиш мекунем яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписатсия ка. ами як лайки бепул айдиси чума як лайки ҳам кунопаси хамиҷихи тамом. хонаи навбатии мо
6 تا تیغ زمین دکومتا خونه برمی که ساختگی خیلی میبینید در صورت قرار دارد در ناحیه شاماسوری شهر دوشنبه پیچ دوگده میگه نقش 120,000 سامان میگه با ارزان نشان میگه مرحمت کدام خونه خرید کنکرت نمیگه زنگ زده با قطعی سودا میکنیم همتون خواهش میکنیم نوار توق شد هم میگردین کدامی که پادکست کنگنیزی حتما پادکست کن نوار آینده نوار خوب میشه دل خونه حتما در کامنتر بنویسید باقی سربلند و خانه آبادشون دستگیر فراموش نکنید زنده باشید